Шом ба хайр, дӯстони азиз. Ду даюсе, ки дар рӯи экран дидесем, Фахриддини мошенник ва Иқболи блогер, и ду даюс рӯи рост ай мардум фитри рӯза талаб кисанд. Вақте ки мебурам, ҳақиқата гап мезанам, бисёрита қаҳр мекунам. Суроб Одилён, як бор дигар такрор мекунам: чорт, айнаи бора бубуро гап зан. Чӣ мебуро, як миллати дигара кофир мегӯй? То вақте ки шумо ба ном домуло ҳастем, дар тамоми давлатҳои исломӣ ҷанг аст. Предатело, ҳамватанони азиз, вақте ки ба дасти ростат хайр кардӣ, дасти чапат бояд нафаҳмад. Хайра бевазана сағира дакунед. Чӣ хеле ки президенти халқӣ гуфт, як камбизоата як қопча орд метен, съёмкаш мекунед, дар тамоми дунё шармандаш мекунед. И хайр қабул нест. Ира бояд бубурӯянд, ба ном домулотон бояд гап зананд. Се чор шакалш ай угл таробе ҳашт ракатай, о се чор шакал дигаш а як угли дига не 20 ракатай. Дар бери асри 21 баъд мегӯем, ки Исоқов Аюб сахти бад қабилеси. Иқболи даюс, ба ин рӯзоро овардамата, ман ваъда додагӣ будамад, ки падмакади Франсия мебурӯй, задний ход меди паданалат, фарзанди проститутката и камай. Иқбол, ман ваъда додагӣ ҳастам, ки бояд фарзандои ту ранги ту бояд проститутка шаванд. Ира ман тура ваъда додагӣ ҳастам. Суроб Одилён, шумо израильский шлюха, айнаи бора гап зан. Чорт, як бор дига такрор мекунам: мразь те. Як ҷон ташаккур, ҳамватанони азиз.